салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. подписчикои муҳтарам, вақте ки видеоҳои манро тамошо мекунед, ҳатман фаромӯш накунед лайк гузоред. лайк барои ман зарару фоида надорад. лайк барои мардум фоида дорад ки ютуби касе кор кунад, дар саҳифаи ютуб ҳамин видео зиёд мешавад, кӯмаке ба мардум мешавад. шумо ни савоб мегиред, ман ни савоб мегирам. барои ҳамин видеоро гӯш кунед. саволҳо бошад, дар поёни комментария нависед. агар ба саволи шумо ман ҷавоб надодам, бидонед ки ютуб фаъол нест, загрузка ҳаст ва имконияти ҷавоб додан нашуд. ё ин ки саволи шуморо хондаму дар ҳамон саволи шумо ман видео дорам дар каналам, такроран ҷавоб намедиҳам. барои ҳамин видеоро ба якдигар фиристонед ва расонед. вақте ки видеои пештара ман пешниҳод кардам ки депортатсия мешавад, рӯи хат аст, реди сахт мешавад, мардум наистанд, ин воҳима аст, ин дурӯғ аст. ана имрӯз бинед ки дар федератсияи русия дар тамоми шаҳру вилоятҳо реди сахт рафта истодааст. ҳазорҳо аз рӯи ҳуҷҷатҳои хато, аз рӯи ҳамин хатогиҳои масалан ҳуқуқвайронкунӣ административни ва ғайра депортатсия шудан, видваренӣ шудан, ба бисёраш дар спецприёмникҳо аст, бисёраша равон кардан. барои ҳамин ҳама гун дида истодаед. худи ман дар сахарова спецприёмники Москав я 3-4 рӯз пеш онҷо бо коре будам. новобаста аз сину сол, новобаста аз миллат, чи тоҷик, чи узбек, сиёҳпӯстҳо пур ҳамонҷа дастгиршудаҳо хешу таборашон ҳамонҷа истодагӣ хурока бурдан ва дидам онҳоро бо чашми худ ки на ин ки тоҷик, узбек, бисёр миллатҳои дигарам буданд, аз дигар давлатҳо ҳам буданд. барои ҳамин гуфтаниам бо ҳар сабабҳо онҳо дастгир шуданд. барои регистратсия надоштанд ё патент надоштанд ё умуман ҳуҷҷат надоштанд. зиёди онҳо чунин буд. бисёришон вақте анализ месупоранд, ташхис мегузаранд барои патент, анализҳои онҳо, ташхисҳои онҳо, яъне ки алкогол баромад бисёраш, яъне майнӯш, бисёраш наркоман, нашаман баромадагӣ. ҳаминҳоро мо низ фаҳмидем. агар ки дар ин ҷо алкогол барояд, нашаман барояд, туберкулёз, касали сил барояд, сифилис барояд, дигар барояд, ҳатман чунинҳоро дар спецприёмник масалан худашон маҳкам мекунанд ва худашон тарос бурда дар аэропорт, дар самолёт онҳоро равон мекунанд ба Тоҷикистон, Узбекистон ва дигар давлатҳо. барои ҳамин фақат Аллоҳ медонад, мо надидем, намедонем, фақат Аллоҳ медонад оё онҳо чунин гуноҳ карданд, накарданд, инро Аллоҳ медонад. оиди ҳуҷҷат, хатогиҳо ҳар як шахсият худаш медонад чӣ хатогӣ дорад. нафароне ки умуман хатогӣ надоред, шартномаи меҳнатӣ договор трудовой доред, ҷои кор доштед ва шуморо ҳамин хел видваренӣ карданд, дар суд ҳуқуқҳои шуморо поймол карданд, шумо имконият доред аз болои суди аввала ба суди болоӣ шикоят баред ба воситаи юрист адвокат. агар умуман имконият надоштед, вақте ки расидед ба ватани худ, ҳатман шикоят нависед. ба воситаи официални сайт интернет юристо, адвокатҳо пуранд дар Тоҷикистон. юрист адвокат меҳнат кардааст, хондааст, диплом гирифтааст. кори вай аст маслиҳат додан, консултатсия, ариза нависан, дар судҳо иштирок кардан, ҳаққи хизматша мегирад, кор мекунад. марҳамат муроҷиат кунед, онҳо ба шумо ариза нависанд. ба сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Москав ариза нависанд. ба вазорати корҳои хориҷӣ дар Тоҷикистон ариза пешниҳод кунанд. ба суди болое ки қарори суди поёнӣ баромадааст ариза пешниҳод кунанд, шикоят, агар ҳуқуқи шумо поймол шуда бошад. баъдан ба раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ариза пешниҳод кунед. агар дар ҳақиқат хатогие доштед, дар асоси хатогиҳои шуморо видваренӣ кардан, шумо огаҳед, медонед, инчунин ҳам ариза пешниҳод кунед ба раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, ба вазорати корҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ё Узбекистон. ариза пешниҳод кунед ки дар ҳақиқат ман ҳамин хатои каме доштам, масалан регистратсия муҳлаташ гузашт ё патент ину вай. баъзеят падару модарат дар Русия, баъзеят фарзандат дар Русия, баъзеят масалан ҷои кори хуб дошти, ҳамонро илтимос кунед ки як дастгирӣ кунанд. моҳи феврал сарони давлатҳо, президентҳои зиёд кишварҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъ мешаванд, аз ҷумла Федератсияи Русия. ҳамин аризаҳо пешниҳод кунед ба воситаи юристо, адвокатҳо. худ шурӯъ карда аризаҳои юридикӣ пешниҳод кунед ва хоҳиш кунед ки Тоҷикистон Русия рафиқи стратегӣ аст. дар ин ҳолатҳое ки ҷои корӣ нест дар Тоҷикистон, дастгирии муҳоҷирон масалан, яъне ки як дастгирии рафиқи стратегӣ аст. яъне пешниҳод кунед аризаҳо. ҳамун шумораи аризаҳо зиёд шавад, мумкин ки раиси ҷумҳур дар ҳамун ҷаласа пешниҳод кунад ки мана ҳамино депортатсия шуданд, видваренӣ шуданд, баъзеаш ҳуҷҷат дошт, баъзеаш ё надошт, баъзеаш оилааш, зану фарзанд, модараш дар Федератсияи Русия аст. хаяк чораи андешед. мумкин дар байни сарони давлат як масалан
қарори хубе бароварда шавад. Дар амони Аллоҳ бошед.